салом дӯстони азиз, дарси дуюми корелдровро шурӯъ мекунем. Чӣ хеле медонед, тӯли 25 сол таҷрибаи корӣ дорам дар соҳаи дизайн, наружной реклама, яъне ки графический дизайнер. Умедворам, ки шумо дарси нолум ва дарси якумро дидаед. Агар ин ҳардуро дида бошед, дарси ин дуюм ба шумо хеле осон мешавад. дар ин дарс мо дигар инструментро намегузарем, яъне ки аллакай ба дизайн шурӯъ мекунем. Барои мо хеле дарси ҷолиб мешавад. ҳар як дарси мо ҷолиб мешавад. дар тӯли 15 дарс шумо графический дизайнер профессионал мешавед дар соҳаи реклама. агар ягон савол дошта бошед, зери ин навор силкаи телеграм аст. медароед ҳам обуна мешавед, ҳам барномаи корелдров ва фотошопро дар компютератон насб мекунед. дар ютуб чӣ хел маро меёбед? дар ютуб дар поиск анемин болоба менависем дарс Саид Саидов. тамом. анем видеои ман мебарояд. болои кадом видео хоҳед, анем болои ҳамин видео зер мекунем ва ана инҷа медорем. дидед, ана инҷа ешо зер мекунем. дар ана инҷа силкаи телеграми ман аст. ана инҷа медоред телеграм силка медоред. анем хеле мебурад. аз ҳама боло меравед. дидед дӯстони азиз, дар инҷа ҳам барномаи корелдров, ҳам фотошоп. ана инҷа зер мекунед, ба шумо насб мекунад. касе мехоҳад оро додани корхона, тарабхона, ошхона ё ходохона, ё мехоҳад логотип бисозад, ё ки мехоҳад брендбук тайёр кунад, меравем навор мегирем, размер мегирем, дизайнро пешниҳод мекунем, мақбул шуд, чоп мекунем. инак агар шумо тайёр бошед, меравем дарси дуюми корелдров. мо мехоҳем, ки шумо профессионали дизайнер бошед. инак меравем, медароем корелдров, открит мекунем. мо охирон бор чӣ дарс тайёр карда будем, моз ҳамон файлро мекушоем, давом медиҳем ҳамроҳи шумо. накун нигоҳ кунед. корол ки ҳуй шуд, дӯстони азиз, мо анамин файли охироне ки худамонро кардем, анам инҷа ҳуй мекунем. ин файло чӣ хеле ки дидед, дарси гузашта мо анаминоя ба шумо сохта будем. гуфтем ку инҷа чоркунҷа мегирем, месозем, мекашем, чӣ хеле ки хоҳем, бо шифт хоҳем чоркунҷаи хушро ва чӣ хеле ки ранг хоҳем, гирдак ҳамчунин хоҳем, ин қадар рангро иваз мекунем ва анинро дидед контур. мо анин давоз биё контур тем аз контураш сиёҳ мо рангро сурх мекунем, ёки сурх не, ёки бед кабут мекунему ва аз инҷа ғавс мекунем. инҳоро мо дарси гузашта бо шумо гузашта будем. хай як бор дигар инакамака такрор кардем. анако мо ба ин дигар лозим нест. мо мегирем аз ҷои холиги анам хел видилят мекунем. ҳамаш ки даруни чоркунҷаи видилят кардагии мо омад, ҳамаш видилят мешавад. делитро зер мекунем. анкози контрол з мекунем. бо роҳе ҳаст ки контрол а мекунем, ҳамашро видилят мекунад. инро ҳам удалит мекунем. ози ҳамроҳи шумо визитка месозем. размери визитка гӯем 9:5. биёед 9:5 мекунем. ин мо дарси гузашта 20:20 ин варақи худамонро карда будем. анаку мекунем 9:5. болоя видилят мекунем, яъне ки зер мекунем. хай метонем ин хел кур кунем ба backspace, ёки метонем қапемон видилят кунем, кашем сартим бу мишка. анам хеда делит мекунем, хай делит мекунем. инҷа мекунем мо 9, инҷа мекунем мо 5. интерро зер мекунем. анамин размери визиткаи мо шуд, дӯстони азиз. давом медиҳем. мо агар хоҳем фонро иваз мекунем, яъне ки ин нози сафед аст, вале ҳичи надорад, варақи холӣ просто ҳамин мо ба хатак аст барои дидан. чикор мекунем? чоркунҷае мегирем, аз ин тарафи ин қапида мекашем то анамин охира. мо ин яъне ки як варақи дополнительно барои худамонро сохтем ва болоаш ба чӣ ранге хоҳем фони визиткаро мекунем. дидед, хоҳем сиёҳ, хоҳем сафед, хоҳем кабуд. биён ҳамроҳи шумо, дӯстони азиз, як бори дигар месозем инро. вақте ки мо гуфтем ку бо ин чоркунҷа метонем кашем ва метонем бо чӣ лайфхаки зур болои анамин чоркунҷа ба ду бор зер мекунем. худаш ҳамин рамкае ки мо чӣ размери додем, болош ба ҳамон хатро кашида метиҳад. ин лайфхак дар ёд гиред. ва стрелкаро мегирем, ранг мекунем. биён мо як визитка нехали сиёҳ кунем, яъне ки сери. бале, яркитар мекунем ва анамин контури сафед аст. мо агар хоҳем нес шавад, моро ғам натиҳад, болои анамин хатаке ки сурх аст ку анам ҷа ба мишкаи кнопкаи тарафи русташро дар болои анамин зер мекунем, нес мешавад. агар хоҳем бо пайдо шавад, хайна бо болои ягон ранг зер мекунем, ҳамон рости мишкаро бо пайдо мешавад. ҳозир мо дар кор нест. тамом. мо гирифтем анамин фони визитка. якум дигар мо чира чикор мекунем? масалан гирем, мо як гердаки дига мекашем. чӣ хеле анаминро мегирем, як гердак анинҷа мекашем. бо контрол гуфтем, контрол хати якҷоя меравад, мебиёд. метонем хеле калон кунем. метонем дар анамин мубайн монем. бо калонтар мекунем. биёед калонтар. анам хел мекунем. яъне ки инро ранг метиҳем.
любой хел ранг метем. Анемина гирифтем. Инро зер мекунем. Shift хати фон ро зер мекунем ва болоба дидед ба мо чӣ пайдо шуд дӯстони азиз. Анемин чиз пайдо шуд. Мо чӣ кор мекунем? Анеминро зер мекунем. Якта зер мекунем. Тамом. Ина удалит мекунем. Ба мо якта анемин чиз пайдо шуд. Инакун маълум нест озӣ. Оз мо ранг тием. Дидед? Анем хеле чиз ба мо пайдо шуд. Инро мо мекунем сафед. Тамом. Ин шуд як эффектив гӯем дизайнерскии визитка. Давом медиҳем. Мо метавонем инро сиёҳ кунем дигар фонро ва инро сери кунем. Анем хел ба мо як визиткаи хеле ҷолиб мешавад. Давом медиҳем дӯстони азиз. Дуюм инструменте ки мо дар дарси ду кор мекунем текст. Текстро вақте ки гирифтем болоба дидед анам хеле чизо пайдо мешавад. Яъне ки шрифташро иваз мекунем, размери текстро иваз мекунем, инҷа ғафз мекунем, кажала мекунем, тагаш ба хат ва расположение яъне ки ҳарфҳо, яъне ки по центру аз ин тараф ҳаминои ҳозир сразу дар ҳаминҷа мегузарем. Мо дар инҷо мемонем. Мақсад як бор зер мекунем. Текстро ки гирифтем дар ҷои лозими як бор зер мекунем ва менависем. Биёд визиткаи ягон бё вазорати корҳои дохилиро кунем. Вазорати дидед вақте ки сиёҳ шуд дӯстони азиз стрелкаро мегирем, болои ранг ба зер мекунем, аз инҷа ҳам мешавад иваз кардан. Вазорати агар хоҳем майдатарам кунем ки ҳозир мегузарад меравад он тараф. Биёед 12 мекунем. Текстро мегирем бо як бор дигар. Вазорати корҳои дохила. Интерро зер мекунем, ҷумҳурии Тоҷикистоно менависем. ҷаъкози хеле мешавад, ҳозир шрифтро иваз кунем тоғри мешавад. ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо вай метавонед чек кунед ҷ надошта бошед. Ана инро мегирем, хай болош ба бумишка зер мекунем, хай ҷои лозимӣ мебарем, мемонем. Мо шрифтро иваз кунам ки қеҳон биёд, анемино мемонам ва дидед аз як тараф шуд. Анакун мо инро зер мекунем инҷа ва по центро мемонем. Ва хоҳем мо аз инҷа бу майдатар мекунем, например 11 кунем агар. Метавонем аз инҷо зер мекунем, мекашем кам, майда калон мекунем. Ана вазорати корҳои дохилӣ ба мо шуд. Бин вазорати корҳо ҳешам мемонем. Шумо хе кунед мешавад дохила. Дохилии кунем мешавад. Дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. Инҷа ҳе надорад. Ҳера мемонем ҷумҳурии Тоҷикистон. Тамом. Стрелкаро мегирем. Мо метавонем рангро сафед кунем, метавонем зард кунем. чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст, шумо ҳатман такрор кунед. Визиткатона чӣ хеле ки ман мекунам ба ному насаби худатон, бо телефонҳои худатон, бо адресҳои худатон ва дар Telegram ҳартоед ва мебинем ба ҳо метиҳем. Агар ягон мисол камбудӣ бошад, ҳатман мегӯем. Инсон бе камбудӣ намешавад дӯстони азиз, бо камбудӣ пеш меравем. ҳатман равон кунед. Метавонем зард кунем, метавонем сафед кунем. Анакун мо чӣ кор мекунем? Метавонем аку дар таг ози ному насабу ва вазифаашро бояд мо бинависем. Ctrl S, Ctrl V мекунем. Инро интихоб кардагӣ. Болаш ба як бор зер мекунем, Shift-ро зер мекунем ва поён мекашем. Анакун текстро мегирем, болои ҳамин ягон ҳарфа зер мекунем, Ctrl A, яъне ки видилят ҳамаашро. Агар дар боло ин ҳам хел бошад, баъд Ctrl A. Метавонед ҳам хеле видилят кунед. Номро менависем. Фирӯз, например, Фирӯз Саидов, Саидов. Чизашам хоҳем менависем. Мисол хай интро зер мекунем, Сангалиевич, Сангалиевич. Тамом. Стрелкаро мегирем. Ном камтар калонтар мешавад. Барои ҳамин 12 мекунем. Анам хел. Зер мекунем, Shift хати камтар поён. Анакун чӣ кор мекунем? Мо бояд дар таг як вазифаашро нависем. Бо Ctrl S, Ctrl V мекунем. Мишка хати зер мекунем ва Shift хати поён мекашем. Бо текстро мегирем, вазифаашро менависем. Например, майори милитсия. Стрелкаро мегирем. Инаш уже вазифа бояд хурдтар биёяд. Например, 10 мекунем. 10 калоним ба даст 5. Зер мекунем мишка хати, Shift зер мекунем, боло мекашем. Майдатар шуд. Биёд 7 кунем. ин майори милитсия ин кас шуд. Мо як озе хатча мекашем барои ки иноя мо ҷудо кунем ва баъди хатча мо бояд телефон ва адресоя нависем. Мегирем инҷа медароем кнопка, яъне ки анемин рубрика, анемин инструмент, анеминҷа двухточечни линия зер мекунем. Тамом нигоҳ кунед ба мо, анем хеле мишкамон иваз мешавад. Ин чӣ функсия аст? Мо ҳамин як ҷоба зер мекунем ва мекашем.
شیفت خطی زیر میکنیم با راست میشود. نگاه کنید به شیفت خیلی هر جا میره شیفت خطی این خیلی راست میبیاد. یک بار اینقدر لینیا سر میتیم. این کنتور خیلی که گیری اینمو ایواز کرده بودیم که سیاه بعد نس کردیم. اینم گویا هوای چیز پروسه یک لینیا خطی. اینا که گرفتیم بالای رنگ با طرف راست کنوپکای میشکش زیر میکنیم. اینم خیلی رنگ ها میشود. ما با سفید میکنیم. تمام دوستان عزیز این رو زیر میکنیم کمتر این تر میبریم. دیدید اینجا آوردیم ما موندیم یک لینیا. اکنون در تک باید ما هم آدرس های نویسیم هم رقم های تلفن رو. ما این رو میگیریم کنترل اس کنترل و میکنیم. شرط نیست همش رو از همین تکست کنیم. پس از همین یک تکست استفاده بردن میگیریم. مثلا گیریم اینجا با رقم تلفن پلس 992 918 خیلی 00 00 00 چطور میکنیم همش رو خیلی دوتگیش رو خیلی ممکن دارد با کابینتی 2 222 221 21 21 بود با فکر من. تلفن بواری وزارت کار داخلی 221 این ادالت میکنیم 221 21 21 این تلفن بواری وزارت کار داخلی است با فکر من. اینجا میگیریم اکنون این سنتر با بزیب شد باید ما از این طرف مونیم. این خیلی میکنیم این راست این میبریم. اگر خواهیم مثال راست تر کنیم که خطا نکنیم اینجا دیدید این لینیا اینو لینیکا ما هم زیر میکنیم همین لینیکا با میکشیم اینجا میمونیم. دیدید طوری آوردیم و موندیم پیش در میکنیم میکشیم این خیلی طوری میمونیم. تمام ما با از همین کنترل اس کنترل و میکنیم این طرف میکشیم. اینجا با ما چیکار میکنیم ایمیلش رو مینویسیم انگلیسی میکنیم. اینجا با کنترل ای تیری میمونیم مایل دو نقطه و مینویسیم فیروز بودن اومش فیروز ساکچه mail.com. تماما دوستان عزیز ما ایمیل نوشتیم. نظر میکنیم که اون خیلی کبود باید نباشد. این خیلی میبیریم خیلی نم بیاد درست سر میکنیم. این خیلی میکنیم خیلی زیبا میشود. این راستی اینجا میکنیم. تمام. خواهیم این لینیا را هیچ وقت در پیچت نمیبید دوستان عزیز. وقتی که اوجه نفاری چمو با بالا همین لینیا میبیارید یک بار زیر میکنید این روی دیلیت میشود. دیلیت رو زیر میکنید میرود. یکون تشویش نکشید. مسئله این با میخوایم با شیفت اسم میکشیم. اوزن اینجا دوستان عزیز ما لوگوتیپ تلفن رو میزنیم. من گرفتم اوزن من میکشویم زاگروسکی و این تلفن اینو در اینجا هوی میکنیم. نگاه کنید دوستان عزیز این رو ما از اینترنت گرفتم. این فرمتی یعنی که راستر نیه. نگاه کنید پیکسل نی این صورت است. اگر ما خواهیم کارالی کنیم یک کلیک خطی میکنیم. نگاه کنید این رو انتخاب میکنیم برای که این راستر نی بالاش بر رنگ زیر کنیم رنگ نمیشد برای که این عکس است وکتور نیست. می‌داریم اینجا عکس رو انتخاب میکنیم. اینجا می‌داریم трассировать با استک трассировать обрисом و изображение высокого качества زیر میکنیم. کمتر صبر میکنیم. دیدید این اوله این اخیره فونی صفحه درش رو هم گرفت و وکتور میکرد. اوکی رو زیر میکنیم. انکو پیدا شد این وکتور نکردگی خودش به ما داد این عکس. انکو سراونینیش ببینید. دیدید دوستان این طرف چقدر پیکسل داره این طرف راست است. اینش رو ما رنگ دادن نمیتونیم. اینش رو رنگ دادن میتونیم. دیدید این لایف هک دوم در این درس. اینش رو انتخاب میکنیم و دلیت میکنیم و این رو مایداگ میکنیم. اینجا میمونیم. سفید میکنیم. نگوید اگر خودتون رنگو بر کنید نمونسب خودتون رو نویسید و در تلگرام پارت تلگرام زیر همین نوار سیلکا داریم. بخونید میتونید سابز کنید. خیلی سابز زبید نزبید خودتون میدونید برای که شما دیزاینر شده ایستاده اید. من سفید میمونم. این تمام. آخران چرتای ویزیتکار رو باید ما پر کنیم. دوام میدیم. اینجا میداریم. انمین فرمتی PNG لوگوتیپی وزارت کارهای داخلی. این رو ما اینترنت گرفتم. میکشیم. پاپکایی که همین عکس است میگیریم
болои логотип медароем ва инҷа мекашем, сар медиҳем. Анаку поён мекунем, майда мекунем ва анимҷа мебиёрем, мемонем. Дидед дӯстони азиз, анинам визитка и вазорати корҳои дохилӣ шуд. Шумоям бикунед. Ягон корхонаи дига кунед, ягон вазорати корхонаҳои дига кунед, ягон фирма кунед. Анаку нигоҳ кунед. Мо овардем хайна логотипро, мондем шуд вазорати корҳои дохилиро, яъне ки ягон муштарие ки аз вазорат бошад мегӯяд хай визитка лозим аст, инам хел карда метиҳед. Бо ин тарафаш диди шумо дӯстони азиз. Метавонед рангу борашро дига кунед. Инҷара сафед, инҷара сурх, инҷара сабз. Ин уже барои шумо, диди шумо. Например, агар инҷара мо зард кунем фондро, магаре мо ҳама ҳарфҳоро чӣ кунем? Сиёҳ кунем. Ин гуфтем ку ин линия аст. Ин линияро ба тарафи рости мишка дар ранги сиёҳ зер мекунем. Ине ки мо инҷа ба анин буд, инам зард буд ку ина сиёҳ мекунем. Метавонем сиёҳ кунем, метавонем сурх кунем, метавонем оранҷевӣ кунем. Ин бо диди шумо. Барои ҳамун дӯстони азиз, яке ягон савол шуд. Марамат, саволро дар телеграм ҳатман диҳед. Бо гуфта истодаам, инсон бехатогӣ намешавад. Ҳамин хатогӣ аст ки мо ислоҳ мешавем ва зортар мешавем. Инак сахранид мекунем дӯстони азиз. Ба ранги аввала мебарем, мемонем. Инро мо сери гуфтем мекунем. Ин хел интихоб мекунем. Инҷа ба сафедро зер мекунем. Линияро ана хел интихоб мекунем. Линияро аку инҷа намебинем ва рости мишкаро зер мекунем. Сафед шуд. Тамом. Ба шумо муваффақият дӯстони азиз ва сарбаландӣ. Агар ягон реклама ва ороиш дар кор бошад дар тарабхона, ресторан ва ошхонаи шумо ё ходахона баннер ё реклама мехоҳед, ё логотип мехоҳед, ё бренд бук мехоҳед барои корхона бисозед, ҳатман муроҷиат кунед. Ман дизайнери тӯли 20 сол таҷрибаи корӣ дорам. Оли зебо карда ба шумо медиҳам. Телеграм зери ин навора ссилкааш муроҷиат кунед. Худо нигаҳбон то дарси сеюмро такрор кунед ҷиддӣ, барое ки аз дарси дигар профессионал мешавем.